салом донишҷӯёни азиз, мавзӯи дарси имрӯзаи мо ҷараёни тағйирёбанда ва ҷараёни доимӣ, фарқияти асосии байни онҳо. Инак дарси имрӯзаро оғоз менамоем. ҳангоми кор кардан бо ҳама гуна таҷҳизот, фаҳмидани хусусияти кори онҳо ва бехатарии электрикӣ диққати махсус додан лозим аст. Барои он бояд донист, ки ҷараён чист ва ҷараёни доимӣ аз тағйирёбанда чӣ гуна фарқ менамояд. ҷараёни доимӣ ва тағйирёбанда намудҳои асосии ҷараён мебошанд. Бар шарофати онҳо ҷараён дар хатҳои барқ интиқол дода мешавад. Бо вуҷуди ин онҳо як қатор фарқиятҳоро доранд. Муфассал онҳоро дида мебароем. ҷараёни тағйирёбанда қобилияти тағйир додани нишондиҳандаҳои худро дорад. Дар асл он метавонад ба тағйирёбии самти электронҳо оварда расонад. басомади ҷараёни тағйирёбанда 50 Hz буда, аксар ҳолатҳо метавонад то 60 Hz бошад. Агар дар бораи ҷараёни доимӣ сухан ронем, он хусусияти бетағйир монданро дорад. Он дар ҳудуди калон паҳн шуда наметавонад ва дар занҷир ба як самт равона мегардад. Он дар соҳаҳои мухталиф аз ҷумла мошинҳои барқӣ, батареяҳо ва панелҳои офтобӣ истифода мешавад. Инак ҷараёни тағйирёбандаро дида мебароем. ҷараёни электронҳо бетартибона ҳаракат карда мунтазам самтҳоро иваз мекунанд. Бо тартибӣ риоя карда намешавад ва интиқоли ҷараёни тағйирёбанда ба масофаҳои дур осонтар аст. ҷараёни тағйирёбанда дар нерӯгоҳҳои барқӣ, ки қувваи барқро ба хонаҳо ё биноҳо интиқол медиҳанд, тавассути трансформаторҳо барои кафшер ва буридани фулотҳои камкарбон ва хӯлаҳо истифода мешаванд. дар шабакаҳои барқӣ ҷараёни тағйирёбанда истифода мешавад. идора кардани он тавассути трансформаторҳо вобаста аст. Ин нави ҷараёни барқ барои таъмини ҳама гуна таҷҳизотҳои барқӣ аз ҷумла дастгоҳҳои маишӣ истифода мешавад. хеле ки мо дар бораи ҷараёни тағйирёбанда гуфтем, инак ҷараёни доимиро муфассалтар дида мебароем. ҷараёни электронҳо ба таври қатъӣ ба як самт, яъне аз манфӣ ба мусбӣ ҳаракат карда, бо тартиби ҳаракат риоя карда мешавад. ҷараёни доимӣ барои дастгоҳҳои сершумори барқӣ ва электронӣ истифода мешавад. аз ҷумла чароғҳо, бозичаҳо, асбобҳои барқии бесим, таҷҳизотҳои алоқа ва дигар асбобҳои рӯзгор мебошад. ҷараёни доимӣ ба саломатӣ камтар хатар дорад, зеро ҳангоми тамос ба он таъсири спазматикӣ ба вуҷуд меояд ва пас аз рафтани он таъсир бартараф мегардад. қобили зикр аст, ки мавҷуд набудани хатар барои организм паст аст ва ҳангоми зиёд шудани нишондиҳандаи он хатари он низ ба саломатӣ зиёд мешавад. аммо бояд ба назар гирифт, ки дар ҳаёти ҳаррӯза чунин нишондиҳандаҳо қариб ки ба назар намерасад. онҳо бештар дар зеристгоҳҳо трансформаторро истифода мешаванд, ки дар он ҷо дастрасӣ ба одамони оддӣ қатъиян манъ мебошад. челе ки мебинем дар расм оварда шудааст, бо ранги кабуд ишораи ҷараёни пулсатсионӣ, бо ранги сурх ҷараёни доимӣ, бо ранги хокистаран ҷараёни ихтиёран тағйирёбанда ва бо ранги сабз ишоратшуда ҷараёни тағйирёбандаи бо лапиши синусоидалӣ, тавре ки дар боло қайд карда шуд, ҷараёни тағйирёбанда метавонад самт ва нишондиҳандаҳои худро тағйир диҳад, дар ҳоле ки ҷараёни доимӣ арзиши доимӣ аст. аз ин рӯ устувории муқоисавиро метавон фарқи асосии байни онҳо номид. басомади ҷараёни тағйирёбанда байни 50-60 дар аксари кишварҳо ин рақам ба 50 Hz ишорат мешавад. аз сабаби талаб шудани энергия ҳангоми интиқол, ҷараёни доимӣ ба масофаҳои дур интиқол дода намешавад. дар мавриди бехатарӣ, ҷараёни тағйирёбанда ҳангоми зиёд шудани нишондиҳандаҳо ҳамеша хатарнок аст. албатта арзиши доимӣ камтар хатарнок аст, аммо он метавонад ба саломатӣ низ зарар дошта бошад. хулоса намудҳои ҷараёнҳои дар боло зикршуда як қатор тафовутҳо дошта
дар самтҳо ва соҳаҳои гуногуни ҳаёт истифода мешавад. ҳар яке аз онҳо афзалиятҳо ва нуқсонҳои худро доранд. бинобар ин интихоби онҳо аз вазифаҳо ва шароити истифодаи нерӯи барқ вобаста аст. фақат як чиз ёрӣ мерасонад ки фоҷиа ва оқибатҳои нохушро пешгирӣ кард. ҳангоми кор бо таҷҳизот ва асбобҳои рафтор ба қоидаҳои техникаи бехатарии барқ риоя кард. агар ягон норасоӣ ё мушкилот ба дастгоҳи барқӣ пайдо ояд, бояд ба мутахассис муроҷиат карда таваккал набояд кард. дар ҳеҷ сурат набояд мушкилотро худатон ҳал кунед. ин на танҳо ба вайрон шудани таҷҳизот, балки ба марг оварда мерасонад. чунин корҳо бояд танҳо ба мутахассисон бовар карда шаванд. ташаккур барои диққататон.